Ассалому алайкум, бародарон, хоҳарон. Ман ин видеоро мебарорам, барое ки бисёр халқи Тоҷикистон против ман гап зада истоданд, обсуждать ам доранд дар бораи ин ҳами видеое, ки ҳозир мебинамаш. Бораи ан ҳами видео гап мезананд, мегӯянд, ки ман хато кардам. Тамошо кунед. Ты читаешь Библию, а я Коран. Анаки одамое ки возмущаться кардан, гуфтанд, ки ман беторат қапидам Қуръонам, гуфтанд, ки ман сари лич қапидамаш, гуфтанд, ки ман косметика доштам. И прежде чем ответить на ваши вопросы, ман се гап дорам. Якумаш: ман торат доштам. На шумо, на ҳамсоят, на ту, на вай, на ин, на ӯ, ҳеч кату намедуна. Беғарзаи Худо ҳечка намедуна, доштам торат, надоштам, беғарзаи Худову ман. Барои ҳавай шумо обсуждать ам бояд накунед. Шумо чӣ, авро ҳасте, ҳамаро мебине? Айгиҷо медоне, ки ман торат доштам ё надоштам? Та бурна обсуждать мекуне, меге: «Ҳо, бетавфиқ, бетавфиқ, на торат дора, на ҳичи». Айгиҷо медоне шумо? Диюмаш: Қуръон перевод дошта, перевод и ирсӣ. Анаки мана гӯш куне, бародарон. Қуръона кае ки мегиранд, ба ирсӣ буд. Қуръона кае ки мегиранд, да полка мемонанд. Одамое ки кофир ҳастанд, мусулмон нестанд, христиано мегиранд. Шу чӯба ба ёро возмущаться намекунанд, мега: «Ҳей, ту чӣ Қуръон нагирифтӣ?» Одамое ки кофиранд, Қуръони на русском языке ра мегиранд. Анаки интернет рое, прежде чем дар таҳ комментарий навистан, хутуна аюе гирифтан, зур кардан, интернет рое хуне. Мумкин ҳастай, ки Қуръони на русском языке ра ман ба даст гирам. Ҳама мегӯянд, мумкинай. Агар ки ман Қуръона на арабском языке сари лиш мегирифтам, ҳо, ман гунаҳгор мебудам. Сеюмаш: на ту, на вай, на ӯ, на ин, ҳичкату ҳақ надоре очаи мана расе. На очама, на падарма, на мана, на хоҳарма, на акама. Агар ки ӯ зур боше ку, бахшишам боша, дар трасси Тоҷикистон қанчиқора қапеву ва ёро насиҳат куне. Ман оча дорам, ман падар дорам. Мана насиҳат кардан, насиҳати созм кардан. Иқае ки ман Қуръона қапидам, иқае ки ман клипш кардам, шумо ҳами қазуре. Силаи шумо ҳами дар инҷа ҳай, сила ту бояд дар инҷа боша. Айна ки дар инҷа хутна зур гире, кнопочный гире, ҳоли меқапемуш, калш мекунем, таруш мекунем, таруш мекунем. Хай, биё, ина да Махачкала аман, биёе, кишема. Чӣ коро мекуне? Шумо зуре? Зур несте шумо. Зурам боше, мекушем. Чӣ кор мекунем? Баъд мешине дар тирма. Баъд да о дунё чӣ ҷавоб метиҳе? Медоне, ки шумо убийство да мусулмонӣ якум ҷо даҳай. Даже агар ман Қуръона на русском языке гирифтам, даже ман клипш кардам, даже ба я дастам қапидамуш ку, вай уқа гуноҳи бад неста, нежели ки шумо одама мекуше. Фаҳмиде? Барои ҳавай ман на тира метарсам, на ҷурата метарсам, на аката метарсам, на фалонта метарсам, ишката наметарсам. Биёи Махачкала, биёи, ёвема. Москва мерам, Екатеринбург мерам, даги ҷое ёвема, кишема. Чӣ кор мекуне, куне. Ман наметарсам шумора, ман ай Худора метарсам. Иқай ки ман лич бошам, шумо ака хиёл мекуне, кофирам. Ҳо, ман гуноҳ мекунам, ака шумо бегуноҳе. Шумо иқа интернет мулло ҳасте. Разве мумкин ҳасте хоҳари мусулмона ҳақорат кардан? Э, бая фалон кунам, басмадон кунам, хеле гапҳо мумкин ҳасте гуфтан? Э, изо каше, изо. Иқае ки ман бо мегӯвам, видео снять кардам ку, иқа хутуна интернет мулло нагире. Муллоҳо мешинанд дар масҷид, панҷ вақт намоз мехонанд, ани Ютуб канала тамошо мекунанд, духтароро дар таҳошу комментарий менависанд. Иқае ки шумо мулло бошегу, муллоҳо дар инҷа наместанд. Муллоҳо Ҳоҷи Мирзоро гӯш мекунанд. Ани духтарое ки мӯҳошу ҳуянд, гап мехунанд, бай мехунанд. Иқа хутунаку зур нагире. Зури шумо агар дар инҷа боша, зури ман дар инҷа ҳай. Дар любой вопрос ку ман ответ дода метунам. Худованд дида истода дили мана. Худованд дида истода, ки ман агар ки даже мӯҳом ҳуй бошанд ку, Худованд мебинад, чӣ хел дили ман софай. Ман на қанчиқӣ бирмадам, дар Доғистонам, дар шаҳри мардумам. Шумо не имеете права мана ягон чӣ гуфта ҳақорат мекунед. Барои худо ҳақорат мекунед, Худо дао дунё ҷавобатон метия. Некем кае ки хоҳара қанчиқ мегӣ ку, дар ӯ дунё тирам ҷавоб медиҳӣ ба гапот. Фаҳмидӣ? Бозам бахшиш мепурсам барои одамои нормальный, а не тупой ё одамои нормальный. Бозам бахшиш мепурсам, агар ки ин видео шуморо обижать ту кардак ё ки шумо нафаҳмиде суть ша. Прежде чем сделать какие-то выводы, шумо бояд фаҳме, дар мақсади вай чӣ буд, барои чӣ вай ӯ видеоро снять карда. Бозам мегӯвам, ман Қуръона на русском языке гирифтамаш. Мумкин ҳастай, сари лич Қуръони перевод аш русский язык боша, гирифтан ба даст. Агар уқа одамо яхелош, ҳамаш не, яхелош, агар уқа тупой боше ку, сайт рое, интернет рое, кове нависе да Яндекс, Гугл, «Окей Гугл», прежде чем комментарий нависан, да сайт роева нависе: мумкин ҳастай, ки Қуръона бе сатр қапидан, агар ки перевод аш на русском языке боша. Да онҷа мебирояд, ки мумкин ҳастай. Агар ки, бозам мегӯвам, барои як хело тупой ён намефаҳманд, агар ки на арабском языке мебуд ку, ман худма намебахшидам, барое ки прежде чем видеоро снимать кардан, ман хундам, ман навистам дар интернет, ман як муллоро пурсидам, гуфтам: «Ака, салом алейкум, мумкин ҳастай, инами ман байд мегӯвам, мехунам, не кем Қуръона просто меқапам, дар перевод аш россияй?» Вай мана гуфтак: «Мумкин ҳастай». И чтобы доказать этим тупым людям, ман ози Қуръона нушунту метиҳам, ки бо нагӯванд, ки дар комментариё чуваки Қуръона нушун надодӣ. Марҳамат, ина ҳамун Қуръон на русском языке. Аллакы, бародарон, агар ки шумо уқа зур боше, агар ки уқа шумо религиятунда сахт боше ку, як совет у метиҳем: шумо хоҳарои худтуна қапе, ба хоҳарои дигар касо корту набошад. Ман сағира нестам, ман оила дорам. Ай Худованд ман бахшиш пурсидам, хавотир нашаве, шумо за ман переживать накунед. Шумо на саркалуни мане, на пайғамбаре, на Азроиле. Ман за гуноҳҳои худам дар дунё худам ҷавоб медиҳам. Гуноҳҳои худтона нигаҳ кунед, барои гуноҳҳои шумо не меньше, чем гуноҳҳои мананд. Як бори дигар всем салам алейкум. Худованд ҳидояту кунад касе ҳақорат кардан, касе очаи мана расидай, касе оилаи мана расидай, ҳақорат кардай, наълат гуфтай ку, Худованд ҷазои ҳамашуна тиянд, Худованд ҷазои ҳаматуна тиянд. Хайр.